яке аз навгониҳои беҳтарине ки ширкати Faberlic аз каталоги дигар рӯи кор овардааст, ин коллагенҳо мебошад ки зебогиву нерӯи моро аз дохили организм барқарор мекунад. Коллагенҳои зебоӣ ва энергия. Ин навинкаҳо барои зебову ҷилонок ба қуввату солим ва тобовар кардани организми мо ба ҳар гуна таъсиррасониҳои беруна истеҳсол шуда, пас аз нӯшидани ин коллагенҳо мо хастагиро қариб ки ҳис намекунем, гӯем ҳам хато намекунем. Нерӯи зебогии моро аз дохил дар сатҳи ҳуҷайраҳо барқарор мекунад. Ногуфта намонад ки дар ширкати Faberlic серияи махсус барои барқарор кардани зебоӣ ва ҷавонии пӯсти мо ҳаст ки бо номи коллаген баъд аз 28 рӯзи истифодабарӣ результати воқеӣ медиҳад. Ширкат боз омӯзиши коллагенҳоро зиёдтар анҷом дода барои барқарор кардани зебоӣ аз дохили организм коллагенро барои истеъмол истеҳсол кард. Ин бузургиву ҳашамати ширкати Faberlic аст, зеро танҳо консултантони Faberlic то званияи партнёрӣ зиёда аз 8 миллион нафарро ташкил мекунад. Агар шумо ҳоло ҳам дудилаву ҳайрон бошед ки ба ширкати Faberlic ҳамроҳ шавед ё не, ман маслиҳат медиҳам ки зудтар ҳамроҳ шавед, чунки маҳсулоти ширкати Faberlic аввалан ҳалол аст, ҳеҷ набошад истифодабаранда мешавед. барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар болои экран буда нависед.